ассалому алайкум дӯстони азизи ма. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омаден ҳама каса ба канали ма. духтаро ҳозир нижни мер омадам. Ҳами китоба гуфтам распаковка кунам, як бор дабураш камтар маълумот диҳам. Баъд духтарам битмуша медонем ки духтари ма чӣ мехона, дарси англисӣ мехона иловагӣ барои онлайнаш. бисёриҳо ҳамида савол дода будам. ба ҳамин хотир гуфтам ин китоб ҳозир нишон диҳам. ай тамоми давлат метонед шумо ҳамин онлайн курсҳои дарси иловагии онлайни дар ватсап мегзара фарзандотон бихонанд. ҳозир зимистон ай чӣ хела ҳамин саҳари тоҷикистонам ҳамин хунук шудагиай дар ин раҳ рафтан омадан, ҳам наздики хонада нестай да ҷои нағз дарс медодаги, ҳам раҳпулӣ меша, ҳам кӯдака мисол саҳарда гишна намехӯранд, ҳичи монда шудагӣ хеле дар хона нағза ки ами ҷо гаш ай хоб мехиза даструша мешва мешина дарсуша тайёр мекуна англиски. баъд бисёриҳо номериша пурсидем духтаро ин дафъа номероша мемонам ина рӯи экран дар номерои ҳамин маълимаи англисӣ кадомида мефораша ҳам хе беҳтарин маълимаи. баъд раҳмат мегӯен ки чунин тавсияра ма додагиям, пушаймон умуман намешавен. ҳозир як вақте ҳаст ки бояд фарзандомона илм омӯзонем. мо кӯшиш кунем, падару модар бояд кӯшиш кунад. фарзандо чун ҳозир ҳушон ба телефон ба ягон чи дига шавқ доранд, мо мехоҳем ки ба анами дарс шавқшона пайдо мекунем. ҳам оз мекушом нишон медиҳем, ҳам диск дора, оз мекушоя духтарам мисония, ҳам диск дора, ҳам китоб дора, ҳам дафтар. аи ҳам хел заданиёшон меся, ҳамаи заданиёро как нада тайёр мекунанд, ҳам осон мешава тайёр куниш. бароям гуфтам кадоме ки мехоҳа ина духтаро тавсияи ма дар зимистон дар Россиярам бошен меша, ай тамоми давлат дар куҷое набошен, фарзандотон англисиро мехонанд. медонен дар 90 давлати рӯи ҷаҳон ҳамин англисӣ забон қати гап мезананд. барои ҳамун европадам англисия, америкадам англисия, оз давлатое ки пешрафтае ки дар уҷа метонанд озодона гап зада зиндагишона дар сатҳи олӣ баранд. ин забондоние. безабон ҳам айҷода мардум хор меша. любой одам забона надони хор мешӣ. ба фикрам ҳаматон медонед духтаро ки айни ҷавонида зеҳн буруай чизе ки ҳозир инами дар паняткаи фарзандомон ҷо шавад, дар ҳамин ёшӣ меиста. баъд синфи 11 шудан бихонанд, и ҳамаш аёчон мебурояд. барои мо бояд кӯшиш кунем ки фарзандомона ай ҳозир ина бинен чӣ хел китобаш хушрӯай вай дафтараш беди китоба анами хел савол ҷавоб диалог метия ёд мегиранд. просто ин реклама нестай духтаро, и ки у дафъа ман дабораш гап задам ба китобша моз медонем ки чизи гирим распаковка мекунам. китобша харидам, гуфтам биё як бор нишон диҳам кадом мехоҳа. ина тавсияи ма барои шумо, фарзандотона беназорат нагзорем, монен хонанд, жилет накунем барои пулаш. дар як ҳафта 3 бора через ден дарс, лекин илма ҳеҷ вақт ай шумо як кас гирифта наметона. илм боқӣ мемона ҳамеша то охири умр. фарзандотон ба ояндаи шумоай, ба ё ки ба савод шуд зиндагишон ҳама тарафаша шуморо ҳама вақт нигоҳ мекунад. бароям духтаро ин тавсияи ма ҳай кадоме ки мехоҳа ина номерош дар рӯи экран нависенша, ватсапшонда муроҷиат кунен, ё мехоҳен занг занен, ай кадом давлате набошен шогирд қабул мекунанд. барое ки маълимаи духтар май 100% ай боварӣ дорум, дарс метия ҳаррӯз дарсиша мебинам. барои ҳамин шумода метонам тавсия дода духтаро. анами хел меша онлайн дарс бинен, ҳатто дар ҷойгоҳи хобаш метавона дарс бихона. то синфи 7 талаба мегиранд, шогирд мегиранд барои ёд додан. баъд аи курс фарзандои шумо чӣ меомӯзад? омӯхтани забони англисӣ, ай тарбия ва одоби кӯдаконай, мотиватсия ва сиру асрори омӯзиши забони англисӣ, дариҷа мотиватсия мегиранд. бо ҳар хел лайфхакҳо фарзанди шуморо тез меомӯзонанд забони англисиро, ҳам одобу кирдоршон, рафторшона дигар мекунанд. ин дарси тарбиявирам ҳастай дар ин курс. занҳо шуморо метонен ки дар ин курс иштирок кунен, бихонен, ёд бигирен. метонен ягон ҷо буромада дарс диҳен, бод иловагӣ дарс диҳен, ягон сади кода кор кунен забони англисӣ муаллима. ҳозир ҳамин забони англисиро ҷоида ки кор кардим ашуш баланда. курси англисӣ ки сар меша бо дигар тарз дарс дода мешавад. курс 1000 сомон ай духтаро. дар як ҳафта 3 борай онлайнай тариқи ватсап. духтаро хӯриши гулкарам тайёр кардистам. дар об меҷӯшонем, оба камтар намак мекунем, меҷӯша 6-7 дақиқа меҷӯша, гулкарамо мепаза дар ҳамин об. бисёри бадам наҷӯшонем духтаро ки сусти бад мешава. ина обша полонда мегирем ҳамаша, баъд давомша тамошо кунем духтаро. дар ин хӯриш сабзӣ
болгарский сурхам боша мешава, сабзам фарқ надора. Сурх боша бо хушрӯтаре. Ман надоштам сабза истифода бурдум. Салатный лист, бодринг, редиска, чеснок, зелenda, ҳам укроп, ҳам пиёз, ҳам гашнич истифода мебарем. соевий соус, уксус, консерваи ҷигорӣ. беҳад бамаза мешава ин салат духтаро. баъд равғана гарм када охир да приправаи мурчи сурх, камтар мурчи сиёҳ ҳамроҳ мекунем. мурчи сурх ду намуд бояд бошад, ҳам тезакаш, ҳам ширинаш. аз болои ҳамун чеснок, мурч, ғураи гашнич, камтар мурчи сиёҳ роғана гарм када мерезем. тамом, салат тайёр мешавад. баъд ҳамроҳ мекунем. бо мо бошед дӯстони азиз. тарзи омодакуниро тамошо кунед. беҳад хӯриши бамаза мешавад. ҳамаш сабзавотай дар ҳамин вақт ҳамаи ҳамин маҳсулотош ҳастай. баъд лимона фаромӯш кардам духтаро. лимона, як лимони калона нимша, агар майда боша якташам хел майда реза карда дарунашда ҳамроҳ кунед. бини ин тезда тайёр мешавад духтаро. ба ҳисобе ки мо гулкарамро пухтагием, ҳамин ҳисоб тез тайёр мешавад. агар ки шумо гулкарам надошта бошем, брокколи дошта бошем, барои дигар давлатҳо ҳоли тамошо мекунанд, брокколи ҳам ҳамин хел ба мисли гулкарам медӯшонем, ба ҷои ҳамин гулкарам истифода мебарем, агар ки надошта бошем. ин ҳамин салат беҳад салати хубай, фоиданокай, ҳам диетический, барои баъзеҳо диетически хӯришҳо мехоҳанд. ин ҳамиай ҳам барои саломатӣ нағзай, ҳам диета мекунед, вес намегиред. бисёриҳо ҳамин строги диета мекунанд ку духтаро, ҳамин худтон кӯшиш кунед хамири кам бихӯрен, ҳам хеле салато хӯрен, ужинда барои завтрак дам ягон тухми обҷӯшон, чизое ки жир наметиҳад, кам нон, ҳамин хамирия кам хӯрен ку худтон хароб мешавед, постепенно мешавад, як бор одам намешавад. дар як моҳ мебинед оҳиста оҳиста мешавад, хароб мекунед худтона. ҳамин аз шом усу дига вапше нахӯрен, ҳеҷ чи нахӯрен, ки ҳамин жир мешава. вақте ки бухӯри хӯрай дароз кашиям, баъзе организм тез жир мекунад. ина ҳамаша тайёр кардам. соевий соус як қошуқ пур, уксусам як қошуқ, баъд лимон ки дора бо беҳад бамазаш мекунам. наҷа равғана гарм кадаги мерезем. хӯриши мо тайёр шуд дӯстони азиз. беҳад хӯриши бамаза мешавад. ҳатман тайёр кунед. ҳама бодирингоша хел дарозак реза мекунем, дигарош ҳамин чӣ шакли ҳастай бинед тайёр кунед. ин ҳамин хӯрок гуфтен, хӯриш гуфтен, ина кӯшиш мекунем ки хеле видеоҳо бошава, пухтапазам бошава, хай бо хӯришам боша, мо байношта хӯрокам боша, субҳонаҳо кӯшиш кардистам ки ҳар чизак барои шумо пешкаш кунам. раҳмат барои дастгирӣ духтаро. дастгирӣ карден, сухани мара дар замин намонден. лайк гуфтам, лайк монден. раҳмати калон. ҳамеша хел дастгирӣ кунед, видеоҳо тез тез мешава. иҷа хонаи хуштоманам ҳавлӣ рафтем, пирашкӣ кардем. пирашкӣ бисёри бад буд, ба ман калон калон печондам ки тезда шавем. шом барои хамири нон доштам, корум бисёр буд. баъдам хали тез тез тайёр кардам. ҳамиҷаша барои шумо камта навор кардам. барои пирашкӣ ҳастай. хамири пирашкида ман об, намак, орд, дрож дохтам. дига ҳичи надохтагим. хамира сис так шӯридам. об, орд, намак, орд. хамира сис так шӯридам, мондам расид. вақти шӯридистам дар дастом мечаспа, ҳам хел гӯё дига нашӯридамаш. хел хамири нонборӣ нестай духтаро. баъд мемониш мераса, пюре тайёр кардам картошкада, бо дар нӯшда пиёз камтар таф додам, андохтам, зира мурч кардам, зира не мурч кардам. агар хоҳем мурчи сурхакам кунем боша. намакш мекунем, пюреш тайёр меша, начинкаш. дар алоби берун дар алоб пухтем, ҳам хел бамаза мешава. гарму гарм бовар кунен, қати зерабои бамазаи бад гузаштак намҷа тайёр кардем. баъд иқа ҳамсоёда тақсим кардем, мондагиша шиштем, ҳама каса хӯрдем. ина духтаро бо ҳаво сард шудагия чӣ хеле дар пеши алоб мепазӣ. عروسة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوج النقاء بتتويج وإبهار
كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإسرار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإسرار على جبل سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وتزدهر هذه هيا قد سرت للسعد في أمل تروي الجمال بألدار وأطيار عروسة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوج النقاء بتتويج وإبهار كل القلوب تناهت في Дохтаро распаковка. Дохтаро угадат кунед чия и ки медона чӣ гирифтам ма зарядмонак. Ана зарядмонаки нав гирифтам дохтаро. Ина ози распаковка давом дора. дохтаро телефони нав гирифтам. ози распаковкаш мекунем. ина ҳуиш мекунам бубинен. ай болоша. Цвети новинка. Дохтаро цвети зуруш. Распаковка чек. iPhone 16 Pro Max гирифтам. тӯҳфа аз тарафи шавҳарам буд. ҳами телефони iPhone аз Дубай заказ кардан оварданша. умедворам ки наворҳои оянда ҳамаш бо сифат мебуроя. баҳри шумо тез навор мекунем. дигар танқисӣ намекашем. дохтаро распаковкаи дубайский шоколад. дубайский шоколадам аз Дубай оварданша. мазаша мечашем. шудай. қайсингилам Дубай рафта буд. ай Дубай овардаимон падарка шоколад. шудай. дохтаро мазаша чашм ба мегум чӣ хел будай. қа таърифиш кардан. тӯҳфа аз тарафи подписчик. тамошобинони азиз барои шумо гуфтам нишон тиём. подписчикои ман беҳтаринанд. тӯҳфаша бинед. лекин дар ҳақиқатан дохтаро ман ҳамаи чизои Фаберлика пеш мехаридам. пеш нағз медидам. Avon, Фаберлик. баъд чӣ мегирифтам? Oriflame. ҳами се чиза бисёр мегирифтам да. ай ҳамаш ҳар чизош маъқулам буд. баъд ҳами хела буд. ай Фаберлик рости гап намегирифтам. ҳозир ҳамира мондам дар мошин омадем ба дараҷаш и дар мошин запахш буромадай. гӯй мекунам бӯя мегум ягон ароматизатораи мошинда ба дараҷаш зур будай. дохтаром қабуш хушрӯ форидма. и реклама несай дохтаро. просто тӯҳфа буд. ма запахша гуфтам да. як тамхи собуни бӯи хушро. ина як носки туркӣ. дохтаро распаковкаи подписчикам рои кадагӣ. ина полотенце. иша май Фаберлик да. ина иша май Фаберлик. вая чӣ мегӯянд шаира? салфетка для пола. ана иш дохтаро чист? чанд панг меша ки барои полшай, барои инаи полотенцаи кухнишай.
ин барои универсальне да ҳамаи ҷоро мешава бошад ки нами кухни гарнитура меша ки баъд духтаро аз ҳама муҳимаш тамати хонагӣ бубинед чӣ хел хушрӯкадай свеч хушрӯи бад тамат баъд иҷа да бо варени джем кадиян пакето дамондиян джем раҳмати калон хоҳарҷон миннатдорум мегӯям ку дела невподарок дела внимания ҳамун вақте ки внимания мекуна одам ҳамуш худаш як давлатай муҳим ҳами назаршо мегира ҳамо аймада духтаро раҳмати калон барои шумо миннатдорум дӯсти азизи ман барои тӯҳфаҳои беҳтарин